дар ҳаёти инсоният интихоби пайроҳаи зиндагӣ ва ё ки интихоби касб ҳар гуна сурат мегирад. бархе одамҳо ҳаёти хешро он гунае месозанд ки волидайнашон бихоҳад. бархеи дигар ба хотири шахсони маъруфе ки дар шоҳроҳи маъруфият пайдо кардаанд интихоби касб мекунанд. ками дар кам аз шахсиятҳое ҳастанд ки интихоби касби хешро бо хоҳиши дили худ интихоб кардаанд. дар барномаи имрӯзаи Пайроҳа пиромуни фаъолияти як бонуи ҳунарманд қисса мекунем ки ҳаёти хешро худ сохтаву дар ин пайроҳа маъруф гардида. бисёр зани меҳрубон ҳастанд, ғамхор ҳастанд. байни мардум ҳурмати эҳтиромашон баланд аст. чеҳраи хандони нуронӣ доранд. як духтара ки қоматволо, бовар кунед мурчамиён. бениҳоят садои бисёр қавӣ дорад. овозашон ҳамчун овозхон бисёр овози лаҳни ширин, лаҳне ки дар дили шунавандаву бинанда ҷой мегирад. тавофи каъбаи дил кун агар диле дорӣ, дил аст каъбаи ман зигилч пиндорӣ. тавофи каъбаи дил кун агар диле дорӣ, дил аст каъбаи ман зигил вое чӣ пиндорӣ. беҳтарин неъмати худовандӣ барои ҳунарманд ин дӯстдории ҳамкорон ва муҳаббати шунавандагону шогирдон аст ки барои қаҳрамони навбатии барномаи мо худованд арзонӣ додааст. ин шахсият ҳаётой Муъминова мебошад. ҳаётой Муъминова ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон дар шаҳри Регар имрӯза Турсунзода ба дунё омадааст. чун волидайнаш соҳиб илм буданд, овони наврасияш дар ҳалқаи муҳаббати падару модар сипарӣ мешавад. волидайн дар он ҳангом баром мекӯшиданд ки тамоми имкониятро барои фарзандонашон фароҳам оранд. кӯдакиҳои мо, насли мо даврони ширинтарин буд. мисли ҳама, чун падару модарам ки хизматчӣ буданд, муаллимҳо, омӯзгорон ва дар оила мо 8 нафар фарзанд будем. ман фарзанди панҷуми оила ҳастам ва ҳамаи мо чун модарам ки омӯзгор буданд, кор мекарданд, то мактаби миёна рафтам дар боғча ба воя расидем, ба кӯдакистон мерафтем ва аз айёми кӯдакистон беҳтарин нақше ки аввалин бор ман суруд хонда будаму он вақто кӯдакистоно бо забони русӣ будам, ман нақши хурусро иҷро карда будам дар соли нав. ин аввалин баромади ман буд. фикр мекунам 5 сола будам, чун овозам баланд буд. бояд ами хурус соли нав саршавиш ба субҳ бояд медавид аз рӯи сценарий ва хурус бояд бирояду баланд кукарику гуфта бояд ҳамаи олами вуҳуша дар ҷангал бедор менамуд ва анами нақшро ба ман супорида будам. чӣ қадар ман ин нақшро дӯст медоштам ва ҳар бори тамрину ҳар бори баромад ман кӯшиш мекардам баландтару баландтарам хеле кукарику. аз айёми кӯдаким оғози сурудхоним анамин буд. мана хоҳиш ва таваҷҷӯҳи бештар ҳангоми наврасӣ сабаб мегардад то таваҷҷӯҳи устодон ба садои ширини ин духтараки хурдакак бештар гардад. чун худи ӯ мегӯяд то ба мактаби миёна кайҳо дар боғча ҳаваси саҳна дар дилаш ҷӯш мезад. тифлии ҳаётой дар Турсунзода сипарӣ мешавад ва чун худи ӯ мегӯяд беҳтарин даврони ҳаёташ будааст, зеро пок будаву беолоиш ва чун бо муаллимон ҳамнишин буду онҳоро дӯст медошт ва ҳар чизе ки намедонист онро мепурсид, муаллимҳо низ ӯро дӯст медоштанд. дигарии муҳимият дар он аст ки дар хонавода ба ҳар як комёбии наврасон таваҷҷӯҳ бештар мешуд, зеро модараш муаллима буду ба фарзандони хеш имкон намедод то онҳо аз ягон фанне баҳои 3 бигиранд.
мо ҳамчун талаба ба муаллимони фаъол, муаллимони ташкилотчӣ буданд ки талабаҳо дӯст медоштанд. чунин муаллимҳо шуморашон кам набуд дар мактаби мо ва худи ман бештар як кӯдаке будам ки ҳамеша мехостам дар ҳамаи ҷода фаъол бошам, ҳама корба даст зада тавонам. Камака кӯдаки шояд хира ҳам будам. баъд ин ки дар хонаи мо чунин низомнома буд ки азбаски мо фарзандони омӯзгорон будем, мо ҳуқуқи баҳои се гирифтан надоштем ва 8 фарзанде ки дар оилаи мо ба воя расиданд, ҳамашон соҳиби маълумоти олӣ ҳастанд ва мактаби миёнаро бо баҳои 4 و 5 тамом кардагӣ ҳастем. баҳои 3 ягон тамом надорем. мактаби миёнаи рақами 3 ба номи Свердлови шаҳри Турсунзода нахустин маконест ки Ҳаётой ба машғулияти ҳунармандӣ рӯ меорад ва миёни ҳамдарсони хеш мақом пайдо мекунад. маҳз толори клуби мактаб ки саҳнаи баргузории озмунҳои мактабӣ буд, замина барои саҳнаҳои дигари бузургтар мегардад. то мактаби миёна хатм намудам, ман аллакай маро мешинохтанд ҳамчун сароянда дар ноҳия, дар ҷумҳурӣ, чун аз овони кӯдакиам дар саҳнаи калону дар озмуну фестивалҳо ҳамеша иштирок мекардам, маро мешинохтанд ва фикр мекунам ки ҳамсинфҳои ман то ҳол вақте маро тавассути агар оинаи нилгун ҳам бина фахр мекунанд ки о ҳамсинфи ман ё ягон ҳаммактабои мо бошад, мегӯям ки о аз мактаби мо ё ҳамдеҳаи ман, чун ман духтари деҳотӣ ҳастам, дар деҳот калон шудам. новобаста аз оне ки машҳур будам дар ҷавониам, лекин қатори анамон духтаро, калхозчи духтаро боз баъд аз дарсҳо мо дар пахтазор кор мекардем. дар пайроҳаи зиндагӣ волидайн мехостанд то Ҳаётой ягон касби дигарро аз худ бикунад, яъне ё духтур бошад, ё ҳисобчӣ бошад, ё ягон касби дигар. вале ӯ интихоб мекунад ҳунармандиро ва ба вақти ӯ вақте ба донишгоҳ дохил мешавад, бузургтарин мутахассисони соҳа ба ӯ дарс мегӯянд ва ӯ ифтихор мекунад ки рӯзгоре аз дарси Барно Исҳоқову, Низомову, Фароғат Азизӣ нишаставу аз онҳо сабақ омӯхтааст. модарам мехостам духтур шавам, падарам мехостам ман сиёсатмадор бошам, вале интихоби ман, интихоби худи ман санъат шуд. роҳ ёфтан ба донишкадаи санъат хоҳиши худи Ҳаётой буд. дар баробари хоҳиши волидайн ӯ саҳнаи санъатро интихоб мекунад ва интихоби Пайроҳа барояш шояд аз рӯи ҳавас ва хоҳиш буд, вале ҳангоми сабақ омӯхтан ва дар соатҳои дарсӣ нишастан бо бузургтарин намояндагони санъати тоҷик, ӯ дарк мекунад ки дар интихоби Пайроҳа хато накардааст. аз шаҳри Регар як духтараки бисёр серҳаракат, чолок, чақон, яъне олуфта гӯем ва ба ҳамин донишкадаи санъат ба ҳайси овозхон ба шӯъбаи яъне гӯем ки суннатӣ вақт яъне анъанавии яъне бахши мақом Ҳаётои Муъминова ҳамроҳи мо дохил шуданд. аллакай ҳамун солҳо ин кас бисёр аз овозхонӣ, аз ҳунари овозхонӣ бисёр хуб, яъне бо тайёрӣ омада буданд. шояд он кас дар худи шаҳри Турсунзода якчанд сол мумкин ки дар ҷодаи мусиқӣ машқ кардагӣ бошанд. назари ман ҳамин хел аст, ман гумон дорам. мо ҳарду дар хобгоҳ дар як сексия мегуфтанд он вақто, яъне ки як сексия 4 хона дошт. паҳлу ба паҳлу дар ҳамсоягӣ зиндагонӣ мекардем ва ман Ҳаётойро аз ҳамун вақт яъне сиратан чӣ гуна дар ёд дорам. як духтара ки қоматволо, бовар кунед мурчамиён,
бисёр абрӯҳои камони зебо дошт ва мӯйсари дарози аз домон поён. ҳамин қадар мӯйсари дарози зебо дошт ва як кокул карда мепартофт. ва мӯйсараш сияҳ не, балки кам таракак зарчаи малла буд ва бисёр тиллогию ба худ зебанда буд. чашмонаш зебову чун ҳаминрӯза ҳамин гуна ки то имрӯз мондааст, ҳамин хел пур аз меҳру муҳаббат буд чашмонаш. бори аввал ба телевизиони тоҷикистон маро фикр мекунам Келдиёров кати Соҷида Ғуломова оварда буданд ва ман як суруди як шогирдона оҳанги аввалини ман буд ба шеъри Боқира Имзода. ин салом аз кишвари доим баҳор овардам, аз хуҷанду бахшу кулобу ҳисор овардам. анамин суруда мехондам. бо анамин суруд мана ба телевизиони тоҷикистон оварда будам ва тавассути оинаи нилгуни ҷумҳурӣ аввалин суруди ман анамин буд. ҳанӯз то солҳои донишҷӯӣ Ҳаётой тариқи садо ва симои тоҷик суруд мехонд ва аксари ҳамкурсону устодон ӯро мешинохтанд ва дӯсташ медоштанд. ӯ дар факултаи иҷрокунандагӣ шӯъбаи мусиқии шарқ шашмақомро интихоб намуда буд. ҳарчанд чунони худаш мегӯяд, то он ҳангом бобати санъати шашмақом маълумот надошт. даврони донишҷӯиам ман фикр мекунам ман аз ҳама хушбахттарин донишҷӯ будам, чун нобиғаҳои санъатро офаридгор барои ман бисёр арзонӣ карда буд. соли 1980 вақти ман ба донишкадаи санъат дохил шудам, муаллимаи ихтисоси ман нобиға, такрорнашаванда, як зани бисёр олиҳаи ҳусн. ман барои тавсифаш баъзан сухан намеёбам. Барно Исоқова буданд. ва медонед, ман вақти шӯъбаи шашмақом дохил шудам, умуман аз шашмақом ягон тасаввурот надоштам ва муаллима кӯшиш мекардам барои мо омода кардан барои шашмақомхонӣ аз сурудҳои халқӣ пойдевор. ва аввалин суруде ки ман ба муаллима ёд дода будам, то боди саборо ба гулистон гузари ҳаст, чун бисёр суруди ороми лирикӣ буд. мегуфтанд ки анамин пойдевор барои мақом хондан мешавад. бо суруди лола буд, айёми ишқ. дар курси аввал муаллима аз сурудҳои Фазлиддин Шаҳобову, Мериё Аминов, сурудҳое ки дар пояи классикӣ эҷод шуда буданд, аз репертуари худашон анамин сурудҳоро ба ман ёд дода буданд. аз курси дуюм аллакай ба шӯъбаҳои мақом шурӯъ кардем. ҳарчанд мақомхони машҳур нашудам, вале тамоми нозукиҳои мақомро мефаҳмам, медонам, дарк мекунам ва ифтихор мекунам ки аз чунин бонуи ҳунар сабақ омӯхтам. ҷавонҳои солҳои 80 яъне он вақто моро ба пахтачинӣ мебурданд. дар пахтачинӣ дӯстиву меҳру рафоқату вафодориро дар ҳамин сафар мефаҳмиданд ва ҳамаи анамин яъне ки зебогии сурати ӯ аз ботини ӯ аст. мегӯянд ки ҳар он чи ки дар вуҷуди инсон ҳувайдост, яъне ки он меҳру муҳаббат, ҳамаи ин ба чашму ба рӯяш дода мешавад. аввали солҳои 80 ҳамкории ансамблҳои давлатӣ бо донишкадаи санъат зиёд буд. интихоби ҳунармандони ҷавон ҳанӯз ҳангоми донишҷӯяшон сурат мегирифт. ба ин хотир соли 1983 ҳангоми донишҷӯи Ҳаётойро ҳамроҳи чанд нафар ҳамдарсонаш барои фаъолият ба кумитаи телевизион ва радио даъват менамоянд. фаъолияти касбии ман аз кумитаи телевизион ва радио, аз ансамбли шашмақом оғоз шуд. баъд аз хатми институт, албатта, чун кадрҳоро аллакай
як сол пеш медонистанд мутахассисон роҳбарони муассисот дар куҷо кадом мутахассис мехонад хатм карда истодааст ва ки лозим ва ман ки рубоб навохта метавонистам роҳхати маро ба ансамбли бонувони рубобнавози филармония додам. ҳамин тариқ пайроҳаи ҳунармандии ӯро аз кумитаи телевизион ва радио ба филармонияи давлатии тоҷикистон меорад. солҳои зиёд дар ансамбли фолклории этнографии ганҷина ва ансамбли бонувони рубобнавоз чаман фаъолият мекунад. ҳаётой муъминоваро ман аз солҳои 86-87 бо як сурудаш ошноӣ пайдо карда будам. юсуф аз дасти зулайхо ёре чунин як мисрао чунин як шеъре мехонд. он вақт мо бо ҳаётой шинос набудем, вале ҳамин садо дар дили ман ҷо шуда буд ва вақте ки ба филармонияи давлатии тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев ба кор омадам ва дар ин ҷо бо ин бонуи ҳунар ошноӣ пайдо кардам ва гуфтанӣ ҳастам ки бисёр кам аст дар ҷумҳурии мо мисли ҳаётой чунин садои қавӣ, чунин овози бисёр зебову латифу нозук. мо солҳои тахминан 1991 бо ҳам якҷоя дар ансамбли ганҷина ҳамкориро сар кардагем. онҳо барвақттар сар карданд. ман аз ноҳия бо хости шодравон Зафар Нозим аз тарафи вазорати фарҳанг ба таври гузариш ба ин ансамбл ворид шудам. мо аз ҳамон солҳо бо апаи ҳаётой хело ҳам зич рафтуомад дорем, фаъолияти корҳои ҳамдигар бохабарем ва ман ҳамчун ҳунарманди шоиста, ҳамчун ҳунарманди мардуми апаи ҳаётойро хело эътироф мекунам, чунки сабки алоҳидаи худро доранд ва байни мардум ҳурмату эҳтиромашон баланд аст. баъд аз хатми донишкада ҳаётои муъминова ба пайроҳаи худ яъне зина ба зина, яъне гӯем ки устувории овозхонии мактаби худро сайқал дод. аз соли 1995 то соли 2016 роҳбари бадеии ансамбли бонувони рубобнавоз чаман буд. дар ин ҳангом ӯ кӯшида то тамоми имконияти эҷодиро барои ҳамкоронаш муҳайё намояд ва дар тамоми чорабиниҳои давлатӣ ва сафарҳои хориҷӣ ансамбл роҳ ёбад. хушбахтона аз рӯзҳои аввали ташкилёбии ансамбли ганҷина мо бо ҳаётои муъминова ҳамкориро шурӯъ кардаги ҳастем ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки солҳои дар донишгоҳи санъат таҳсил карданаш албатта шиносоӣ доштем. бо ӯ дар яке аз фестивалҳои байналмилалӣ дар шаҳри Москва вохӯрда будем ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастам дар бораи фаъолияти ҳаётои муъминова ки бениҳоят садои бисёр қавӣ дорад ва хотираи ҳофизаи бисёр мустаҳкам дорад. мо бо ҳамроҳии апи ҳаётои муъминова зиёда аз 15 сол дар филармонияи давлатии тоҷикистон кор ва фаъолият намудем. дар тӯли ки якҷоя кор ва фаъолият намудем, мо то ҳамин рӯза бисёр ҳамкории зич дорем. бисёр зани меҳрубон ҳастанд, ғамхор ҳастанд ва ҳар як барнома, ҳар як чорабине ки ман баргузор менамоям, аввал бо маслиҳати апи ҳаётой пеши апи ҳаётой мегузарам, баъд ҳамун сурудро пешкаш мекунам. бо таҳаммул дӯстро гӯш мекунад, маслиҳатҳои муфид медиҳад. барои ҳамин ҳама ӯро дӯст медоранд. ҳамаи ҳунармандон, на фақат ҳамкурсон, балки мо ҳама ҳунармандон, чӣ ромишгарон, чӣ худи сарояндагон, ровиён, ҳама ҳаётойро дӯст медоранд, барое ки вай суҳбати зебо дорад, суҳбати хело ҳам аз умқи дил бо меҳр дорад. дар тӯли фаъолияти худ ӯ бо таронаҳои ҷаззоби хеш чандин барномаи консертӣ таҳия намудааст ва дар сафарҳои хориҷӣ дар қатори дигар ҳунармандон санъати миллии тоҷиконро муаррифӣ намудааст. вақте дар ансамбли ганҷина кор мекардам ба
голландия ба ҳиндустон, венгрия, румыния сафари ҳунарӣ доштам. вақте дар ансамбли рубобчо кор мекардам, ба кореяи шимолӣ сафари ҳунарӣ доштам. рӯзҳои фарҳанги ӯзбекистон дар тоҷикистон буд ва мо бо якҷоягӣ бо апаи Мастона Эргашева, апаи Ҳаётой ва ман суруди классикӣ иҷро карда будем. тарзи зинда дар кохи борбад ва як соли рӯзи модарон буд. ману апаи Ҳаётои Муъминова дар кохи борбад як консерте барпо намудем бахшида ба рӯзи модар, ки дар он ҷо ба фикрам шлягер консерт ҳамун сол шуда буд, ки ману Ҳаётою Файзигул се кас ва 2 банд шуд ҳамун консерт аз он сабабе ки мардум бисёр ҷамъ шуданд. ва ман фикр мекунам ин ҳама талошу ҳама корбарӣ дар филармонияи давлатӣ буд. ҳамчун роҳбару дастгирӣ мекарданд, чунки ҳукумати ҷумҳурӣ моро дастгирӣ мекард. мо бо рӯҳи баланд, бо дили пур консерте барпо намудем, ки дар 2 банд дар як рӯз ҳамун консерт давом дод, аз сабаби одам бисёр буданд. ӯ мегӯяд ки зиндагӣ тазодҳои зиёд дорад. гоҳе интизори муваффақият нестӣ, вале он насибат мешавад. гоҳи дигар барои комёбӣ ҷонканӣ мекунем, вале ба он намерасем. камтарин тазод сабаб мегардад то аз баҳри кӯшишҳои чандсола бигзарӣ. ба ҳар як пайроҳае ки гузаштам омадам ташхис мекунам барои худам, дар куҷо бояд анаме иштибоҳ роҳ намедодам. ва ман ҳамеша кӯшиш мекунам фирӯзҷон аз хатогиҳои худам омӯзам, дар оянда хатогиҳоя такрор накунам. ҳаётои Муъминова як характери доштанд ва доранд, ки он чизе киро намефаҳманд аз одами донанда мепурсанд. мусиқиро агар ки як лаҳзае нафаҳманд, гӯем ки дар ҳамун дар ансамблашон мо яъне нигорӣ бахшидем, бахши нигорӣ кардем, яъне ки аранжмент, яъне ки аранжировка кардем, ки агар 12-15 нафар менавозад, як қисмаш як овоза менавозад, қисмати дигаш дигар овоза менавозад, ҷорӣ кардем, сеюмаш дигар овоз, яъне ки як гӯем ки 2-3 овоза карда ансамбл як намунаи навро яъне ки ба худ гирифт. ва дигар ансамблҳо ҳам хеле кор мекардем ва бо Ҳаётои Муъминова 1-2 тарона яъне пешкаш намудам. ман Ҳаётои Муъминова бисёр фаъол бо оркестри созҳои миллии филармонияи Акашиёти ҷурак ба номи устод Амон Ҳамдамов, композитори шинохта маъруф, бисёр ҳамкории зич кардем. 2 мисраи шеъри ҳоҷи Самандари бузургро ба мисол биёрам, ки ӯ чӣ гуфтааст, ки бошад дӯст он ёри фидоӣ, дилаш равшан зи нури ошноӣ. Ҳаётой як меҳрро мемонад, офтобро мемонад, ки яъне ки бо ин нурпошӣ мекунад ба дӯстон. соли 2015 рисолаи илмии хешро дар таърихи санъат зери роҳбарии доктори илми таърих Зикриё Акрамов ҳимоя намудааст. имрӯз ӯ устоди донишкадаи фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода аст. ӯ мегӯяд дар симои ҷавонон ҷавонии худро мебинам, вале дар рафторашон не. даврони ҷавониҳои мо фикр мекунам дигар буд. мо ҳуқуқ надоштем рӯи муаллим ам хел рост нигоҳ кунем ва то ҳозира вақте апай Мастона, апай Нуқрая мебинам, мо пеш аз онҳо лаб шуда намекунем, ҳарф намезанем. ҳурмати муаллим дигар буд. ҳозир ман фикр мекунам, ки истеъдодҳо ҳастанд, вале истеъдодҳои шахсҳои донишҷӯёни тасодуфӣ зиёдтар аст. бо донишҷӯёни хусусан дар санъат, бо донишҷӯёни тасодуфӣ кор бурдану
анамин истеъдодҳое ки яки тасодуфан ба мо омад омӯзондан хеле хеле мушкил. То дили инҳо ба роҳ меёбӣ, то ин ҳунаре ки онҳо интихоб кардан ва онҳо мефаҳмонӣ ба дилашон ҷо мекунӣ, аллакай қисмати зиёди вақт гузаштагӣ аст. дар бораи ҳар як суруде ки ҳаётой сароидан бисёр диққат мекунанд. ҳар як суруд ба бисёр аввал бисёр шеъри пурмазмун, шеъри баланд, баъд ба мувофиқи ҳавай бисёр оҳангҳои ҷазоб мекунанд ва бисёртар ҳар як суруде ки ба ҳар як минтақа вобастагӣ дорад, аз рӯи ҳамун суруд ба ҳамун равиш оҳанг баста ба ҳамун равиш месароянд ва бисёр ба ин диққати ҷазоб менамоянд. дар сароидани сурудаи халқӣ ҳаётои муъминова бисёр ҷазоб месароянд ва бисёр аз таҳти дил ҳамун сурудро иҷро менамоянд. шабҳои эҷодӣ ҳаётои муъминова бо оркестри созои миллӣ, бо ансамбл созои халқӣ ва яъне ки бо ҳамовозӣ гӯем ки як фортепиано, яъне ки аккомпанемент ҳаётои муъминова не ки офаридани иҷроиши сурудои халқӣ, этнографӣ, фолклорӣ, балки саҳмашон дар иҷроиши сурудҳои композитсиони тоҷик хеле босазо аст. ҳаётои муъминова дар тарбияи насли наврас, яъне тарғибу ташвиқи ҳунарҳои мардумии миллати тоҷик саҳми арзанда мегузоранд ва ҳоло дар донишкада дарс мегӯянд, шогирдонро тайёр мекунанд. ғайр аз ин ҳаётои муъминова як маҳорати хуби актёрӣ ҳам дорад. чуноне ки мебинем дар бисёр намоишҳои наврӯзӣ, соли навӣ ва дар бисёр яъне ки барномаҳои телевизионӣ ҳаётойро бисёр ҳунармандони мана театр студияҳо таклиф мекунанд ба он кас. инчунин ҳунармандо аз занҳо яъне ки чӣ мегӯянд ҳаҷнигор ҳастанд, ҳамчун ҳунарманд бисёр шӯх ҳастанд, истеъдоди хуби акторӣ ҳам доранд. ӯ мактаби бисёр устодони бузург ба мисли ҳунарманди мардумии ҷумҳурии тоҷикистон он вақт яъне иттиҳоди шӯравӣ буд, барнобону исҳоқова ки аз дурдонаҳои шашмақон баҳри ҳаётой дарс омӯхтаанд, аҳмад бобоқулов, ҳанифа мавлонова ва дигар ҳунармандони хеле ҳам шинохта ки имрӯз ҳазорҳо яъне шогирдонашон дар рушду нумӯи тоҷикистони зебо ва ҳам биҳиштосову кӯҳанбунёди мо хизмати арзандаву гарон карда истоданд, шогирдони ҳамин шахсиятҳои бузург буданд ҳаётой. овозашон ҳамчун овозхон бисёр овози лаҳни ширин, лаҳне ки дар дили шунавандаву бинанда ҷой мегирад. ин аз ҳама чизи асосӣ аст. шумо тасаввур кунед ки овозхонҳо хеле зиёд ҳастанд, чӣ зан, чӣ мард, чӣ ҷавонон, аммо бисёрӣ аз инҳо пайроҳаи худро намеёбанд. ва имрӯз ҳаётои муъминова дар ҷодаи овозхонӣ, дар пайроҳаи овозхонии эҷодии худашон яъне роҳе ёфтанд. ҳамин гуна ҳаётои муъминова аз як деҳаи хурдакак то ба шаҳр ва ба маркази ҷумҳурӣ роҳ меёбад ва тақдир ӯро ҳамшини бузургон мекунад ва ӯ дар фаъолияти хеш, дар пайроҳаи аз худ кардаи хеш то ба бузургтарин кишварҳои олам сафар мекунад, санъати кишварро он ҷо муаррифӣ мекунад. имрӯз бошад ӯ ба шогирдон аз муҳимияти санъати тоҷик дарс мегӯяд ва умед мекунад ки миёни ин шогирдони хеш шахсоне ба воя мерасанд ки садсолаҳои дигар метавонанд санъату фарҳанги тоҷикро миёни халқиятҳои бузурги олам муаррифӣ намоянд. бисёр шахси зиндадил бо меҳр соҳиб таҷриба ҳастанд, чеҳраи хандони нуронӣ доранд. маҳз барои ҳамин тамоми ҳамкорону шогирдонашон онҳоро бисёр дӯсту ҳурмат мекунанд.
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон фаъолияти босамари ӯро ба инобат гирифта соли 1997 ба унвони ҳунарпешаи шоистаи тоҷикистон ва соли 2011 унвони ҳунарпешаи халқии тоҷикистон лоиқ мебинад. аз интихоби пайроҳаи худ розӣ ҳаст, вале мегӯяд аз эҷоди худ розӣ нестам. ман намедонам, ман аз худам розӣ нестам, вале ман фикр мекунам ки агар умр боқӣ бошад, офаридгорам вақтро ба ман ҳамон имкониятро диҳад, боз бисёр корҳое дорам ки бояд ба анҷом бирасонам. умри одамро ки мегӯянд якдам будааст, нек бинам суҳбати ёрони ҳамдам будааст. умри одамро ки мегӯянд якдам будааст, нек бинам суҳбати ёрони ҳамдам будааст. бошад аз ин пас фақат қимати одам расед, ки ҳаёти мо ба дунё одаму дам будааст, ки ҳаёти мо ба дунё одаму дам будааст. شادی گرچی میگویند بسیار است یار، آن که از شادی تو شادی کند کم بوده است. آنچه از آدم رسد نامردمی یا مردمی، لیک آدم باز هم مشتاق آدم باشد. از این پس فقط قیمتی آدم رسید، که حیاتی ما به دنیا آدم و دم بوده است، که حیاتی ما به دنیا آدم و دم بوده است. دیگر نوش و مرهم بوده است. آن جوان مرگان که رفتن قرض دارو قرض خواه، قرضهای عمرشان بر عمری مازم بوده است. عمری آدم را که میگویند یک دم بوده است، نیک بینم صحبتی یارانی همدم بوده است. عمری آدم را که میگویند یک دم بوده است، نیک بینم صحبتی یارانی همدم بوده است. باشد از این پس فقط قیمتی آدم رسید، که حیاتی ما به دنیا آدم
دم بوده است که حیاتی ما به دنیا آدم دم بوده است که حیاتی ما به دنیا آدم دم بوده است که حیاتی ما به دنیا